ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. топови ҷангори вазни 61 килограмм UFC Умар Нурмагомедов гуфт ки аз Мераб Двалишвили реванш гирифтан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. албатта ки ман аз ӯ реванш гирифтан мехоҳам. ба ҳама исбот карданиум ки дар якум муҳориба дасти шикастаи ман таъсир расонид, вагарна муҳориба дигар гуна ба анҷом мерасид. аммо агар ки мо во нахӯрем ӯ карьераи худро ба анҷом расонад, пас ман бе ин ҳам чемпион шудан мехоҳам ва агар ки реванши мо баргузор нагардад, пас барои ман ин ягон фалокат нест. дар якум муҳориба бартарии калон набуд. ӯ якчанд текдаун гузаронид, лекин маро идора карда натавонист. масалан Билол Муҳаммад Леон Эдвардсро шикаст дод. ана дар он ҷо бартарӣ буд. меафтонид, зарба мезад ва зарар мерасонид. ана инро бартарӣ мегӯянд. Мераб тобоварӣ ва қувваи калон дорад. ӯ ягон малакаҳои греплингӣ нишон намедиҳад. ӯ танҳо фишор мекунад. ӯ ҳатто идора карда наметавонад. ман дар фикри он нестам ки ин муҳориба метавонист дигар гуна гузарад, чунки худованд ҳамин гуна хост. агар ки ӯ ғалабаи маро мехост, пас дасти ман намешикаст. доваро ғалабаро ба Мераб намедоданд. ман муҳорибаро тамошо кардам ва гуфта метавонам ки охири чорум раунд ва панҷум раундро ӯ гирифт. ман бой додум, ин чиз аён аст. доваро қарор бароварданд ки сеюм раундро ба Мераб медиҳанд. хуб, бигзор ки ҳамин гуна бошад. ин қарор дар дасти онҳо буд, лекин дасти шикаста аниқ нақши худро бозид, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, бале, ин муҳориба яктарафа набуд. муҳорибаи наздик буд ва дар охири муҳориба Мераб каме хубтар ба назар мерасид. ва чӣ гуна ки мебинем сабаб дасти шикастаи Умар будааст ва ӯ боварӣ дорад ки дар реванш исбот карда метавонад ки аз Мераб дида зуртар аст. довталаб барои камарбанди вазни сабук Илия Топурия гуфт ки барои чӣ маҳз зидди Ислам Махачев ҷангидан мехост. барои чӣ ман зидди Ислам ҷангидан мехостум? танҳо бо як сабаби оддӣ, ҳамон сабабе ки ман зидди Волконовский ҷангидан мехостум. агар ки камарбанди вазни ним сабукро гирифтан хоҳӣ, пас ин камарбандро аз дасти Волконовский гир, чунки ӯ аз ҳама ғалабаҳои арзанда дар вазни ним сабук дорад. ӯ зидди ҳамаи рақибони худ бартарӣ дошт. ӯ ҷангварони бузургро шикаст медод. ҳамин корҳо бо Ислам Махачев, ман бо ӯ танҳо ба он хотир ҷангидан мехостум ки ӯ зидди ҳамаи рақибони худ бартарӣ дошт. дар вазни сабук ки ҳамаро шикаст дода истодааст. бале, Ислам. пас ман бо ӯ ҷангидан мехоҳам, чунки мукофот хеле калон аст, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Топурия бо беҳтарин аз беҳтаринҳо ҷангидан мехоҳад ва мероси худро бузург кардан мехоҳад ва ғалаба дар муҳориба зидди Чарлз Оливейра мероси ӯро дар ҳақиқат хеле бақувват мекунад, чунки ӯ чемпиони бебоғ дар ду вазн мешавад, ҳатто нигоҳ нокарда ба он ки камарбанди вазни ним сабукро озод кардааст. ва Илия Топурия Чарлз Оливейраро манъ карда метавонад ё не? Александр Волконовский фикрҳои худро дар ин бора баён кард. Илия шанс дорад ки ҳама ҷангваро ба нокаут равон кунад. ӯ мушзании хеле хуб дорад ва ӯ хеле ботаваҷҷӯҳ ва хатарнок аст. ҳатто вақте ки ҳамаи кор аз рӯи нақша намеравад, ӯ кори худро идома медиҳад ва имконият барои расонидани зарбаи худро меҷӯяд. ин гуна рақиб ҳамавақт хатарнок аст, чунки ӯ ҳадаф дорад ва роҳи чӣ гуна расонидани зарбаи худро меёбад. ва вақте ки ӯ зарбаи худро мерасонад, пас кадом ҷангваре ки набошад ба нокаут меафтад, ҳатто дар вазни сабук. лекин ҳамчунин ӯ бо ҷангвари калон меҷангад ва ман фикр намекунам ки Чарлз ба қафо меравад. барои Илия ин кори оддӣ нест. ӯ одат кардааст ки худаш якум рақам кор мекунад, лекин ин дафъа мо шумо мебинем ки чӣ гуна Илия дуюм рақам кор мекунад. як-ду маротиба буд чунин ҳолатҳое ки Топурия дар вақти муҳориба дуюм рақам кор мекард, лекин ин корҳо кӯтоҳмуддат буданд. барои ман шавқовар аст дидан ки ӯ чӣ кор мекунад вақте ки Оливейра ба пеш рафта якум рақам кор мекунад. ҳатто дуюм рақам кор карда Илия зарба зада метавонад, лекин ба ҳар ҳол мебинем ки ӯ дар чунин ҳолат чӣ кор мекунад, гуфтааст Волк. ва дӯстон, дар ҳақиқат дар қаду қомат байни Топурия ва Оливейра фарқияти калон аст. ва бале, Холлоуэй низ қадбаланд буд ва Илия ӯро ба нокаут равон карда тавонист. аммо дӯстон, фаромӯш намекунем ки Макс вазнкамкунии вазнин дошт ки баъди ҳамон муҳориба ба пуррагӣ ба вазни сабук баромад. Оливейра бошад худаш аз вазни ним сабук ба вазни сабук баромадааст ва дар ин вазн худро хуб ҳис мекунад. умуман дӯстон, муҳорибаи онҳо хеле дурахшон мешавад ва бо эҳтимоли калон
акнун ин муҳориба то қарори доварон намеравад. Ба фикри худи шумо дӯстон шансе ки барои ғолиб шудан зиёдтар аст? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.